имрӯз мо ба шумо оидаи омода намудани яке аз маҳсулотҳои консервагие ки бо илова намудани қанд омода карда мешавад, мураббо аз каду маълумот медиҳем. ин намуди консервакунонӣ аз фароҳам овардани фишори осмотикии баланд дар маҳсулот асоснок карда шудааст ки фаъолияти пурраи микроорганизмҳоро қатъ менамояд. бояд қайд намоям ки барои омода намудани ҳама гуна маҳсулотҳои консервагии меваю сабзавотӣ мо бояд ба якчанд омилҳо риоя намоем. аз ҳама асоситарини инҳо ба шумор мераванд: ашёи хоми истифодашаванда ва хусусиятҳои навъи онҳо, риоя намудани нақшаи технологӣ, яъне дар ин ҷо мо дар назар дорем ҳамаи он амалиётҳое ки то омода шудани маҳсулоти тайёр мо пайдарҳам иҷро мекунем дар назар дошта мешавад. ғайр аз ин, омили дигар ин намуди ҷузъиётҳои таркибие ки ба маҳсулот илова карда мешавад, аз ҷумла об, қанд, хушбӯйкунандаҳо ва ғайра. омили дигар ин намуди зарфҳо ва сарпӯшҳо ва тарзи истифода бурдани онҳо. инак шурӯъ мекунем аз ашёи хом. бояд қайд намоям ки барои он ки мо маҳсулоти консервагии сифатан хуб омода намоем, ба мо пеш аз ҳама ашёи хоми сифатан хуб лозим аст. мо кадуро пешакӣ аз қисмҳои нолозима ҷудо намуда, шуста омода кардем. инак шурӯъ мекунем ба реза намудани каду. мо метавонем кадуро дар шакли чоркунҷа реза кунем ва мешавад дар намуди параха низ реза кардан. аз ҳар ду намуд низ маҳсулоти консервагии сифатан хуб ба даст овардан мумкин аст. агар мо ҳангоми омода кардани маҳсулотҳои консервагӣ ба амалиётҳои технологӣ пурра риоя намоем, мо метавонем маҳсулотҳои консервагии сифатан хуб ба даст орем. ашёи хомро мо реза кардем. инак шурӯъ мекунем ба омода намудани маҳлули қандоб. барои омода намудани маҳлули қандоб, барои 1,5 литр об мо 2 килограмм қанд илова менамоем. пас аз илова намудани қанд ба об, мо онро то маҳлул шудани он мекобем. қандоби мо омода шуд. инак мо ашёи хомро ба маҳлули қандоб илова мекунем. мурабборо асосан дар 3 давра омода мекунанд. ҳангоми илова кардани ашёи хом ба маҳлули қандоб, вақте ки маҳсулоти мо ба ҷӯшидан оғоз мекунад ва вақте ки мепазад, мо онро дар муддати 20-30 дақиқа хунук мекунем, яъне аз оташ мегирем. сипас дуюм маротиба низ пухта мешавад ва баъд аз хунук кардан давраи сеюм вақте ки мепазад омода мешавад ва мо метавонем маҳсулотро ба зарфҳо ҷойгир намоем. инак мураббои мо омода шуд. мо метавонем онро ба зарфҳо ҷойгир намоем. бояд қайд намоям ки сифати консерваҳои меваю сабзавотӣ аз бисёр ҷиҳат аз намуди зарфҳо ва сарпӯшҳо ва тарзи истифода бурдани онҳо вобаста мебошад. ба ҳамаи мо маълум аст ки мо пеш аз оне ки маҳсулоти консервагиро ба зарфҳо ҷойгир мекунем, зарфҳоро пурра бояд шустан лозим аст ва бояд тамизи ҳароратӣ гузаронидан лозим аст. тамизи ҳароратӣ гуфта мо дар ин ҷо дар назар дорем дар ҳарорати баланд безарар намудани зарфҳо ва сарпӯшҳо. баръакси ҳол, вақте ки зарфҳо ва сарпӯшҳо
тамизи ҳароратӣ гузаронида намешаванд, баъзе намуди микроорганизмҳо ё ин ки спораи онҳо дар зарфҳо ва сарпӯшҳо боқӣ мемонанд ва ҳангоми ҷойгир намудани маҳсулоти консервагӣ ба зарфҳо барои микроорганизмҳо аллакай дар дохили зарф маҳсулоти тайёр мавҷуд аст ва ҳангоми нигаҳдорӣ вақте ки микроорганизмҳо аз маҳсулоти тайёр истеъмол мекунанд, дар дохили зарф газ ба миён меяд. яъне ин боис мешавад ба талафот оварда расонидани маҳсулотҳои консервагиро. аз ҳамин лиҳоз бояд қайд намоям ки амалиёти таъмизи ҳароратӣ яъне амалиёти аввалиндараҷа ба ҳисоб меравад ки ҳангоми нигаҳдории маҳсулотҳои консервагӣ ба миён омадани талафотҳоро пешгирӣ намояд. инак шурӯъ мекунем ба зарфҳо ҷойгир намудани маҳсулоти консервагиро, яъне мураббои мо омода шуд, мо метавонем ба зарфҳо онро ҷойгир намоем. зарфҳоро мо метавонем дар муддати 5-6 дақиқа дар ҳарорати баланд таъмиз намоем. дар ин ҳолат микроорганизмҳо аз зарфҳо ва сарпӯшҳо пурра нобуд мегарданд. гуфтам мумкин аст ки каду яке аз маҳсулотҳои кишоварзӣ ба шумор меравад ки барои организми инсон аҳамияти хеле муҳим дорад. консерва меваи сабзавотӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон маводи ғизоии ивазнашаванда барои аҳолӣ дар мавсимҳои тирамоҳ ва зимистон ба шумор меравад. баъд аз пур кардани маҳсулот ба зарф, мо сарпӯши зарфро сарбаст мекунем. аз ҳамаи намуди меваҷот ва сабзавот мо метавонем маҳсулотҳои консервагии хушсифат омода намоем. инак маҳсулоти мо омода шуд, мо метавонем маҳсулоти консервагии худро барои таъмини аҳолӣ дар мавсимҳои тирамоҳ ва зимистон ба нигаҳдорӣ гузорем. ба бонувон тавсия дода мешавад ки каду яке аз зироатҳои серғизо ба шумор меравад ва шумо метавонед дар шароити хона низ аз ин намуди зироат маҳсулоти консервагии сифатан хуб омода намоед.